баҳри истифодаи самарабахши дороиҳои табиӣ бахусус обу замин ва аз он рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун дар вилояти Хатлон шароити созгор фароҳам мебошад. Бо назардошти ин, кишоварзони вилоят дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакатро сармашқи кори худ қарор дода, тавассути пеш гирифтани технологияи инноватсионии кишту парвариши зироат аз як қитъаи замин дар мавсим то 3 маротиба ҳосилбардорӣ менамоянд. зеро ба назари онҳо чунин усули кор имкон медиҳад, ки бештари аҳолӣ бо шуғл таъмин бошанду талаботи бозори истеъмолӣ қонеъ. ҳамзамон ин раванд баҳри фатҳи ҳадафҳои стратегӣ ба монанди таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар мусоидат менамояд. бо назардошти муҳимияти масъалаи мазкур пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олии кишвар дар робита ба тағйирёбии бо суръат вазъи бозори ҷаҳонӣ ва болоравии мунтазами нархи маҳсулоти ғизоӣ таъкид доштанд, ки ин раванд моро водор менамояд ки ба беҳсозии ҳолати соҳаи кишоварзӣ, истеҳсоли маҳсулоти он, рушди маҷмӯаи агросанъатӣ ва ба ҳамин роҳ таъмин намудани амнияти озуқавории кишвар таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намоем. дар сиёсати аграрии имрӯзаи Тоҷикистон асосан амалҳои пешбинӣ ва роҳандозӣ мешавад, ки дар мадди аввал таъмини амнияти озуқаворӣ воқеан татбиқ гардад. кишоварзони вилояти Хатлон сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастуру супоришҳои пешвои маҳбуби миллатро оиди самараноку оқилона истифода бурдани замин ва аз он гирифтани 2-3 ҳосил дарк намуда, пайваста кӯшиш менамоянд, ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда, сабади истеъмолии сокинонро бою ғанӣ гардонанд. аз як замин гирифтан 2-3 ҳосил аз тамоми шароиту имкониятҳо кишоварзони вилоят истифода мебаранд. ҳаминро бояд қайд намуд, ки баъди ҷамъоварии ҳосили кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ мувофиқи намо бояд дар майдони 129500 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро ба роҳ монанд. тибқи маълумотҳои фаврӣ то имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони 123184 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз қабили ғалладонагиҳо, зироатҳои техникӣ, сабзавот, фолезиҳо ва зироатҳои хӯроки чорво киш намуданд. ба назари коршиносон, яке аз омилҳои асосии рушди соҳаи кишоварзӣ ин таъмини саривақтии хоҷагидорону кишоварзон бо оби полизӣ мебошад. аз ин лиҳоз масъулину мутахассисони раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо идораҳои зертобаи худ дар шаҳру ноҳияҳо тавассути пойгоҳҳои обкашӣ ва дигар шабакаҳои обрасон дар ин шабу рӯз кишоварзонро бо оби полизӣ таъмин карда, раванди самаранокии заминистифодабариро тақвият мебахшанд. раёсати беҳдошти замин ва обёрӣ дар вилояти Хатлон бо мақсади истифодаи мақсадноки ҳар қитъаи замини корамёбӣ ва аз он рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун, ки барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва корхонаҳои саноатӣ ва бо ашёи хом мусоидат мекунад, мо аз тамоми имконият мавҷуда истифода карда кӯшиш намуда истодаем, ки кишоварзонро бо оби полизӣ саривақт таъмин намоем. дар миқёси вилоят 343224 гектар заминои обӣ мавҷуд буда, аз он майдони заминои шартнома баста мешуда 277900 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ҷониби ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об ва кишоварзон ба пуррагӣ мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор дорад. бино ба иттилои масъулин мувофиқи дурнамо, баъди ҷамъоварии кишти асосии зироатҳо, кишоварзон аз қабили сабзавоти барвақтӣ ва ғалладонагиҳо бояд дар майдони 129500 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро ба роҳ монанд, ки ин амал идома дорад. аҳли заҳмати вилояти Хатлон дар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз тухмиҳои ба иқлим мутобиқ ва пешпаз истифода мебаранд.